салом дӯстони азиз, имрӯз мо дар яке аз нуқтаҳои сӯзишвории Газпром нефт Тоҷикистон қарор дорем ва бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар Газпром нефт Тоҷикистон як фазои футболӣ барои мизоҷон фароҳам оварданд. Бия то бо ҳам бубинем. барои Газпром нефт Тоҷикистон рушди варзиш махсусан футбол як бахши муҳим ба шумор меравад. имрӯз бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар Газпром нефт Тоҷикистон фазои фараҳбахши варзишӣ баҳри болида гаштани хотири муштариён фароҳам оварда шуд. барои ширкати Газпром нефт Тоҷикистон рушди варзиш ба хусус футбол ин яке аз бахшҳои муҳими фарҳанги корпоративӣ ва масъулияти иҷтимоӣ мебошад. мо бо эҳтиром ташаббуси раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалиро оиди эътироф кардани рӯзи 25 май дар саросари ҷаҳон ҳамасола ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол пурра дастгирӣ менамоем. ин иқтидоми бузург ки аз ҷониби ҷомеаи байналмилалӣ Созмони милали муттаҳид пазируфта шудааст, нишон медиҳад ки футбол як воситаи тавоноест барои тарбияи насли наврас, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва муттаҳидии ҷамъият. ширкати мо дар дохили худ низ фаъолона арзишҳои футболро тарғиб менамояд. мо ҳар сол ҳамчун анъана мусобиқаи дохили ширкатиро барои дарёфти ҷоми Газпром нефт байни ҳамкоронамон баргузор менамоем ва ҳамзамон дар якҷоягӣ бо Федератсияи футболи шаҳри Душанбе фестивали футболи кӯдаконро ташкил мекунем. ин мусобиқа низ барои дарёфти ҷоми Газпром нефт буда байни дастаҳои то синни 11-сола ҳар сол дар моҳи июн баргузор мегардад. гузарондани чунин чорабиниҳо боиси хурсандӣ, бахшидани илҳом ва рӯҳияи баланд барои ҳам хурдсолон ва ҳам калонсолон мебошад ва ин аст як саҳми хурди мо барои пешрафти футбол дар ватани азизам. аз номи кулли кормандони ширкати Газпром нефт Тоҷикистон самимона ҳамаи дӯстдорони ин варзиши зеборо бо рӯзи ҷаҳонии футбол муборакбод мегӯем. бигзор футбол ҳамеша ҳамчун рамзи дӯстӣ ва ғалаба боқӣ монад.